дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. омодагӣ барои фаъолияти мунтазаму самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026. тоҷикистону қирғизистон шаҳодатномаи ронандагии ҳамдигарро эътироф карданд. бунёди биноҳои нави муассисаҳои таълимӣ. кишти картошка вусъат меёбад. мулоқот бо собиқадорон. то санаи 1 июни соли равон бояд нақшаи захиракунии маводи асосии ғизоӣ босифату дастрас аз ҷумла орд, равған, шакар, биринҷ, пиёз, картошка, консерваҳо ва маҳсулоти дигари озуқаворӣ дар бозорҳо, анбору сардхонаҳо новобаста аз шакли моликияти онҳо таҳия ва тасдиқ гардад. чунин омадааст дар банди 2-3 нақшаи чорабиниҳо оид ба саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 марти соли 2025 тасдиқ гардидааст. барои иҷрои ин банди қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон, вилоятҳо, шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳо, агентии захираҳои моддии давлатӣ ва иттифоқи тоҷик матлубот вазифадор гардиданд. хабар медиҳад Амид Ховар. ёдовар мешавем ки тибқи қарори мазкур то 10 майи соли ҷорӣ бояд вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон, вилоятҳо, шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳо, корхона, муассиса ва дигар ташкилот новобаста аз шакли моликият бо мақсади таъмини фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026 бояд ситоди фаврӣ таъсис дода нақшаи чорабиниҳоро тасдиқ намоянд. ҷумҳуриҳои тоҷикистон ва қирғизистон созишномаеро имзо карданд ки тибқи он шаҳодатномаи ронандагии ҳамдигарро эътироф мекунанд. тибқи ин созишнома шаҳрвандони тоҷикистон ё қирғизистон ҳангоми будубош дар кишварҳои ҳамдигар ҳақ доранд бе супоридани имтиҳон шаҳодатномаи ронандагии худро иваз кунанд. вале як шарт аст ки шаҳрвандони ду кишвар бояд ҳуҷҷати ронандагии худро бо тарҷумаи забони давлатӣ ё русӣ пешниҳод кунанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри панҷакент дар деҳаҳои бохча ва хушдараи ҷамоати деҳоти шинк бунёди биноҳои нави муассисаҳои таълимӣ идома дорад. зимни боздиди раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода аз рафти бунёди ин биноҳо гуфта шуд. сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 113 дар деҳаи бохча асосан ба анҷом расида, ҳоло бинокорони ширкати сохтмони Су-се ба корҳои ба тартиб овардани саҳни бино, майдончаи варзишӣ ва андоваи деворҳои беруна машғул ҳастанд. дар бинои нав дар дубаст 640 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. дар деҳаи хушдара низ бинокорони ин ширкат ба бунёди бинои бахши муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 113 машғул ҳастанд. дар ин ҷо ҳоло бардоштани деворҳо идома дошта, бо анҷом ёфтани сохтмони ин бино 480 нафар фарзандони сокинони ин деҳаи навбунёд дар 12 синфхонаи барҳаво дар дубаст таҳсил хоҳанд кард. кишоварзони шаҳри панҷакент бо истифода аз обу ҳавои мусоид кишти картошкаро вусъат медиҳанд. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо рафти картошкашинонӣ дар хоҷагии деҳқонии Халифа Ҳасан шинос гардид. гуфта шуд ки кишоварзони ҷамоати деҳот то имрӯз дар майдони беш аз 160 гектар картошка шиноиданд ва ин кор ҳамарӯза вусъат дода то охири мавсим майдони он ба 535 гектар расонида мешавад. раиси шаҳр дар картошкашинонӣ иштирок намуда ба деҳқонон барои дар муҳлати мусоиду мувофиқ анҷом додани кишти он истифодаи босамари ҳар қитъа замини корам маслиҳату дастур дод. узви иттифоқи нависандагон ва созмони рӯзноманигорони тоҷикистон, сокини деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косафарош
шоир ва рӯзноманигор Шоддӣ Саттор имрӯз ки ба синни 80 солагӣ расидааст, бардам асту ба хонандагони мактаби зодгоҳаш аз фанни алифбои ниёгон таълим медиҳад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотии Косатарош бо ин собиқадорӣ бароиманд мулоқот карда ба ӯ барои хидмат ва саҳми шоиста дар адабиёти кӯдакон, таълифи мақолоти зиёди публitsистӣ, тарбияи насли ҷавон изҳори сипос кард. ҳамзамон раиси шаҳр бо сокини деҳаи Чорбоғ собиқадори меҳнат Турсуной Мирзоева ки ба синни 95 солагӣ қадам мегузорад ва бо тавсияи ӯ фарзандону набирагон дар гӯшаи ҳавлиашон гармхона бунёд карданд, дидорбинӣ кард. дар сафар ба ҷамоати деҳоти Шинг бошад бо собиқадори хидмати давлатӣ Ботирқул Баҳриев мулоқот карда ба саҳми ӯ дар сафарбар намудани ҷавонон ба ободии маҳалли зист баҳои баланд дода шуд. ба собиқадорон тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.